азиз, бояд гуфт ки саноати насоҷӣ дар Тоҷикистон яке аз самтҳои афзалиятнок ва манфиатовар низ ҳаст ва дар Тоҷикистон ҳама гуна шароит барои истеҳсол, барои равнақ додани ин соҳа вуҷуд дорад ва мо ҳоло дар даромадгоҳи фабрикаи насоҷии Арвис қарор дорем ва ин ҷо намунаи маҳсулоти хуби насоҷӣ истеҳсол мешавад ки фикр мекунам ки барои бозори ҷаҳонӣ низ як маҳсулоти камилан рақобатпазир аст. мо ҳоло ворид мешавем ва бо цехҳои ин фабрика, бо тарзи кор ва бо маҳсулоти он ошно мешавем. Марҳамат ҳамроҳи мо. дар дохили яке аз цехҳои фабрикаи насоҷии Арвис қарор дорем ва шумо ин борхалтое ки мебинед дохили онҳо ҳамагӣ ришта ҷойгир аст ва риштаро ин корхона аз коргоҳи Арвис Зелол аз ноҳияи Масчо қабул мекунад ва барои коркарди маҳсулот истифода мебарад. Ва шумо дар боло номгӯи риштаҳоро мебинед, яъне ки баъзе рамзҳо ва кодҳоро мебинед, масалан 20/2 хуб ва инҷо 16/1 ва намунаҳои гуногуни ришта мавҷуд аст. фабрикаи насоҷии Арвис 31 октябри соли 2023 аз ҷониби пешвои миллат кушода шудааст. Аммо бубинед ки дар як муддати кӯтоҳ ин фабрика ҳоло метавонад ки бо ҳаҷми истеҳсолот, бо сифат ва бо навгонӣ ва бо ҳама параметрҳои дигар бо бузургтарин фабрикаҳои насоҷии дунё дар рақобат бошад ва бояд гуфт ки дар Осиёи Марказӣ ба ин ҳад корхонае ки воқеан аз ҳама ҷиҳат замонавӣ бошад назир надорад. мо дар сехе қарор дорем ки ин ҷо риштаҳо хуб ҳамин гуна ба як калобаи хеле бузурге печонида мешаванд ва ҳар кадоми инҳо хуб 2.5 килограмм вазн доранд. бояд гуфт ки таҷҳизоте ки дар ин завод истифода мешавад ё дар ин фабрика истифода мешавад комилан замонавӣ буда истеҳсоли Кӯрияи Ҷанубӣ, истеҳсоли Туркия, истеҳсоли Олмон ва кишварҳои дигари пешрафта аст. Риштаро оварда инҷо ширеш мекунем. Мана инҷа об ҳаст, филе аст, дар 90 градус Цельсия меҷӯшад. Риштаро бабина карда дар бабинаи калон мегузаронем ва баъдан раҳспорт мекунем ба коргоҳи бофандагӣ. Риштаҳо масалан чанд намуд доранд? ғафсу, борику, масалан сиёҳу сафеду. Барои ҳама намуди риштаҳо як хел аст процесс. Риштаи 2/3 мешавад, баъд 2/2 мешавад. 2/2 бориктар мешавад. Вай ширеш, часпаки ширеш бояд андаки сахта бошад ки мақсад қобилият дошта бошад ки накана вақти бофтубанд кардан дар дастгоҳи бофандагӣ накунад. ҳоло ворид мешавем ва мебинем ки дар сехи бофандагӣ раванди кор чӣ гуна сурат мегирад. Марҳамат. таҷҳизоте ки шумо мебинед ҳамагӣ ба таври худкор ҷараёни истеҳсолотро идора мекунанд ва агар кадом як ришта аз ин ҷо меканад шумо дар монитор ин нуқтаро мебинед ва ҳамчунин нишон медиҳад ки чӣ гуна риштаҳо ба ин таҷҳизот ворид мешаванд ва чанд нафар ин ҷо ки нозукиҳои корро дар ҳамин коргоҳ омӯхтаанд ба фаъолият машғул ҳастанд ва дар ин таҷҳизот шумо мебинед ки маҳсулоти паддор истеҳсол мешавад, яъне сачёбҳо истеҳсол мешаванд ки сифати воқеан ҳам бозоргир ва бисёр хуб доранд. ин аллакай коргоҳи рангуборкунӣ аст ва таҷҳизоте ки шумо мебинед дар дохили онҳо маҳсулоти нимтайёр рангубор мешавад ва аз ин таҷҳизот аллакай маҳсулоти нимтайёр берун карда мешавад. бояд гуфт ки бо ворид кардани 250 кило аз маҳсулоти нимтайёр ин таҷҳизоти рангкунӣ баъд ба кор медарояд ва вобаста ба фармоиш рангҳои гуногун ба молу маҳсулот
дода мешаванд ва аз ин тараф маҳсулоте ки нимтайёр ва тар ба сехи дигар мегузарад ки он ҷо коргоҳи ҷафандагӣ аст ва он ҷо ҷафида мешавад. İşçilerimize tekstille ilgili genel bilgileri verdik. ин корхона дорои таҷҳизоти замонавӣ буда маҳсулоти ҷавобгӯ ба стандартҳои аврупоӣ истеҳсол мекунад. ҳама равандҳо дуруст ба роҳ монда шуда маҳсулот аз ҷиҳати экологӣ тоза ва ба саломатии мардум безарар мебошанд. асосан коргоҳи мо 3 бас кор мекунад. дар як баси кори мо 200 нафар кор мекунад. дар 3 бас 600 нафар ба инобат гирифта шудааст. мо барои бозори дохила аллакай кор карда истодаем. истеҳсолоти мо барои Тоҷикистон бисёр басанда аст. мо ҳаракат карда истодаем ва созишномаам аз ҷониби роҳбарият баста шуда истодааст бо ширкатҳои бонуфузи хориҷӣ. дар сехи тарроҳӣ ва поракунӣ қарор дорем. маҳсулоти нимтайёре ки аз сехҳои дигар ба ин ҷо интиқол дода мешавад дар ин ҷо ҷамъ мешавад ва вобаста ба шаклу намуд ва фармоиш онҳо пора карда мешаванд. ин халат поракунанда ира мо тайёр мекунем, нақша банем 5-17 дар рӯзи 4-65 бояд ба нақша тайёр мекунем, ба бун мера мебарем, пора мекунем. яъне ки ин ҷо андозаро шумо фармоиш медиҳед ва чӣ қадар андозае ки шумо фармоиш додед ҳам қадар мебурад. Бале, ҳам қадар мебурад. ва ин маҳсулот барои тайёр кардани хилъат сарф мешавад. Бале, бале. хуб дар як рӯз чӣ қадар имкон доред ки масалан кор кунед? Бо чӣ қадар? То 10 тонна кор мекунед. Кор баротон мақбул аст? Бале. маоштон хуб аст? Бале, ягон камоли нест. корро чӣ хел ёд гирифтен? Дар куҷо ёд гирифтен? Масалан бо ин таҷҳизот кор карданам. Омӯхтам инҷа. мутахассисон аз Бале. куҷо? Туркия. Хичон омӯхтам. мутахассисони Туркия омадан ва шуморо инҷо омӯзонд. Бале, хичон омӯзондам. душвор нест кор? Не. саломат бошед. размериш пора мекунем, мебарем тақсим мекунем ба дузанда. дастӣ аст кори шумо не? кори мо дастия ба воситаи мини аппарат мо дастали кор мекунем. шумо чӣ хел мефаҳмед ки масалан хел рости ҳамвор мебурен? аллакай одат карден ё ки чӣ бигӯм ма тӯли 3 моҳаям кора мекунем. аи коре ки ма порагар ҳастам аз соли 79 кори ман меяд. хуб фаҳмидӣ? шумо таҷриба доштед? таҷрибаам қариб 40 сол зиёдтар дар куҷо кор карда будед? дар Нағара. хуб ана ҷомадам бо навсему чомош кор кардистам. хайни шура кадаги ҷошамаш туғри кадаги амн сачоқчои хурдака ки аз ҳамин қадар аст. и барои болои столо на ресторан хонада болои дастархон намёда ба кор мерон ҳама беҳтарин. ва дар як рӯз чӣ қадар матора шумо имкон доред пора кунед? мо дар рӯз 3000 пора мекунем. ҷояш меша 4 та 5 та мувофиқи кор. коротон барои шумо маъқул аст? 100% мақбул. бачаҳо махсусан писарон ба ин кор ба цехи тарроҳӣ бурандагӣ меоянд? меоянд ҳастан бачаҳо меян ёрдам мекунанд мераванд. комиш хоҳиш дошта бошем марҳамат бием кор кардем. таҷҳизоте ки шумо мебинед дар шӯъбаи конструкторӣ ин барои буридани қолабҳо истифода мешавад. яъне дар хуб барномаи компютери қолабҳоро месозанд ва қолабҳоро дар ин таҷҳизот бурида аз рӯи ин қолабҳо яъне бо матои ки инҷо тайёр мешавад либос ё намедонам хилъат ё чизи дигара омода мекунанд. моро аз коргоҳи тарроҳӣ ва бурандагӣ то коргоҳи дузандагӣ лифт меорад. маҳсулоте ки нимтайёр аст то инҷо омада дар ин коргоҳ хуб духта мешавад ва ба маҳсулоти тайёр табдил меёбад. дар як рӯз чанд ҳамин гуна хилъатро шумо яъне ки уту мекунед тайёр мекунед? ман дузанда 4-5 халат медузам дар як рӯз? мо 4-5 сол шуд дузандаем. пештар дар куҷо кор мекардед ё умуман кор мекардед? дар хона кор мекардем. шароити корӣ маош чӣ хел аст? мо розӣ ҳастем. дар цехи дузандагӣ беш аз 65 нафар ба фаъолияти дузандагӣ машғул ҳастанд ва ин таҷҳизоте ки шумо мебинед ин мошинҳои дарзӯзӣ истеҳсоли ҷопон аст. номи шумо чист? Сабоҳат. чанд вақт аст кор мекунед модарат?
چی خیلی از کار؟ کار نهسته چی میدوزین شما اکثرا اساسا؟ سرچوب میدوزیم خلعت؟ خیلت و سرچوب سرچوب میدوزین و پیش از اومدن به این سیخ شما با این کار آشنا بودین؟ یعنی دختر بودین خلعت؟ نه ندختم در همینجا یاد گرفتین؟ از کی؟ امی استادای امجا مستر امجا و در یک روز شما چند خلعت میدوزین اگر حساب کرده باشین؟ 4-5 تا میدوزیم این معیار میگه 4-5 خیلی باز سرچوب میدوزیم дар ин қисмат маҳсулоти тайёр аллакай нигоҳ дошта мешавад ва бояд гуфт ки хуб сачоқҳо хуб ин таҷҳизоте ки мебинед ин барои обхона аст барои ине ки истифода ва сачоқҳое ки бо андозаи хурдтар мебинед барои ошхона барои канори дастурхони шумо фикр мекунам ки бисёр мувофиқ ҳам ҳаст ва ҳамчунин аз ин хилъатҳо омода мешаванд ва бояд гуфт ки чун аз маҳсулоти ватанӣ тайёр мешавад ва чун хуб бо маҳсулот дар дохили кишвар ине ки ин цех бо ашёи хом таъмин мешавад хуб нархи он низ ба маротиб арзон аст агар барои мисол дар бораи нарх суҳбат кунем ин хилъат агар инҷо хуб 300 ё бештар аз 300 сомонӣ бошад дар мағозаҳое ки маҳсулоти насоҷиро мефурӯшанд ин хилъат беш аз 1000 сомонӣ арзиш дорад ва агар ин сачоқҳо ки 70 сантиметр бар ва 140 дарозӣ доранд 89 сомон нархи онҳо бошад нархи фурӯши онҳо дар баъзе мағозаҳо 200 ва аз 200 сомонӣ қиматтар ба фурӯш гузошта мешавад бубинед ки намунаҳои гуногуни хилъат барои занҳо пешниҳод мешавад барои келинҳо барои келинчаку барои ин комплект мешавад яъне ки ҳамаи ин дар як баста аст қадами ниҳоӣ қадами охирин ин амин мағозаи фирмавӣ аст ки дар назди фабрикаи насоҷии арвис фаъолият мекунад ва ин ҷо номгӯи молумаҳсулоте ки ин коргоҳи истеҳсол мекунад ба намоиш ва фурӯш гузошта шудааст ва шумо метавонед ки ҳамчунин бо ин маҳсулот ошно шавед ва ҳам нархҳое ки ин ҷо ҳастанд бо ин нархҳо ошно шавед ва номгӯи хилъатҳо барои хуб обхонаҳо барои пӯшидан дар хона инҷо баротон пешниҳод мешавад ва ҳам баъзе элементҳои миллӣ низ инҷо илова карда шудааст мисли атласу адрас ва иловатан агар завқи шумо комилан дигаргуна аст ва шумо мехоҳед ки масалан рангҳоеро интихоб кунед ки ғайриоддӣ бошанд ин гуна имконият ҳам ҳаст ва охирам рангҳои бисёр рӯшан ва ғайриоддиро метавонед интихоб кунед ва ҳамчунин баъзе деталҳоро аз рӯи завқи шумо низ инҷо омода мекунанд ва ин гуна молумаҳсулот масалан дар ин гуна бастабандӣ тӯҳфаи хубе барои наздикон ва меҳмонони шумо хоҳад буд бо умед мешавем ки дар доираи солҳои рушди саноат бозам ин гуна коргоҳҳо зиёд мешаванд мисли арвис ва ҳамин гуна маҳсулоти ватанӣ ашёи хоми ватанӣ мавриди истифода қарор мегирад барои шумо барор ва баракатро орзу дорем ва умедвор ҳастем ки ин молумаҳсулот воқеан ҳам метавонад ки дар бозори ҷаҳонӣ рақобатпазир бошад